салом алейкум, бо шумо ҳастам Ширин Иброн ва мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи бахилӣ, яъне ки дар байни ҳама соҳа, дар байни хешу таборҳо, дар ҳама ҷо бахилӣ дида мешавад. Бахилӣ ин як сифати пасти инсон аст. Пасттарин инсон бахилӣ мекунад ва худованд шахси бахилро, бадро ҳеҷ вақт дӯст намедорад. худованд ба шахси бахил зиндагии хуб ато намекунад. шахси бахил ба орзу ва ҳавас, муроду мақсадаш ҳеҷ вақт намерасад. барои ҳамин ҳар як инсон, ҳар як падару модар бояд аз хурдӣ фарзандро тарбия дод ки яъне ки ҳамин бахилӣ накунад ба касе. дар ҳамун дили вай, дар ҳамун вуҷуди вай бахилӣ набошад, бахилӣ дур бошад. фарзанд аз хурдсолӣ то 18 солагӣ таҳти назорати падару модар аст. бояд падару модар тарбияи хуб диҳад. чӣ хеле мегӯянд ки фарзанди хуб боғи падар, фарзанди бад доғи падар. агар ки фарзандро тарбияи дуруст диҳӣ, аз ҳамон боғаш меваи болаззаттарин, ширинтаринро мехӯрӣ, мечашӣ ва лаззат мебарӣ. вақте ки тарбия намедиҳӣ, вай доғ аст, яъне дар зиндагӣ, дар ҳаёт, дар оила доғ аст. вақте вай рафтори бад мекунад, кирдори бад мекунад, гуфтори бад мекунад, ин як доғ аст барои падару модар. ва падару модар бояд ҳатман ҳамин фарзандро аз хурдсолӣ, аз синни 3 сола то 18 сола тарбияи хуб диҳанд. ба ӯ тарбия диҳанд ки ӯ бахил набошад, бад набошад, тӯҳматгар набошад, бадрафтор набошад, дурӯғгӯй набошад. дар бораи бахилӣ ман имрӯз мавзӯеро матраҳ мекунам. чаро? сабабаш ин ки саволҳо бениҳоят зиёд шуданд. нафаре савол дод ки чандин занҳо савол доданд ки барои духтарони онҳо хостгорҳои зиёд омаданд, аммо ҳамсояҳо, зани ҳамсояҳо аз роҳ заданд, духтари манро яъне сиёҳ карданд дар назди хостгорҳо. ва ба ман муроҷиат карданд ки ба ягон мақомоти сиқоқ муроҷиат кунем аз болои чунин ҳамсояи занҳо. ман ба онҳо тавсия додам муроҷиат накунед. ҳамсояи бадро ба худованд супоред. худованд ҳатман ӯро мезанад. худованд ҳатман ӯро ҷазо медиҳад. дар зиндагӣ пешпо мехӯрад. агар духтари шуморо худованд хушбахт кунад, бе ин ҳама хушбахт мекунад, бе ҳамин гапи ҳамсоя ҳам хушбахт мекунад. ва нафарони зиёд дар ҷойҳои корӣ мегӯянд ки ҳамкорон, яъне ки ба онҳо бахил ҳастанд, бадгуфтор ҳастанд, онҳоро дар ҳар ҷо гапи қабеҳ мезананд, мефурӯшанд, гапҳои бемаънӣ гуфта. барои ҳамин ба чунин саволҳо ман гуфтаниям, ба чунинҳо аҳамият надиҳед. нафаре ки чӣ қадар бахилӣ мекунад, бадӣ мекунад, нисбати шумо тӯҳмат мекунад, ҳамон қадар ба ҳамон инсон некӣ кунед, хубӣ кунед. худ аз худ шарм медорад ки ман чӣ қадар бадию бахилӣ мекунам, аммо ин инсон ба ман некӣ мекунад. нафаре сатҳи маънавиёти баланд дорад, ҳеҷ вақт ба одами бахил, бадгуфтор, бадкирдор, яъне ки ҳамроҳ намешавад, ба гуфтаҳои ӯ ҷавоб намедиҳад. ӯро ба худованд месупорад. худованд худаш ӯро саришта ҳатман мекунад. барои ҳамин мо бояд падару модар аз хурдсолӣ то 18 солагӣ фарзандро ҳатто то охири умр бояд тарбияи хуб диҳем. вақте ки аз хурдсолӣ, аз ҳамун таҳризӣ, яъне фундамент фарзанд агар тарбияи хуб дошта бошад, дар оила, дар боғча ва дар мактаби миёна ҳамин хел ба воя мерасад, бахилӣ, бадӣ, тӯҳмат, дурӯғгӯиро аз дил дур мекунад. чӣ хеле мегӯям фарзанди нек боғи падар, фарзанди бад доғи падар. ин ҷумла ба ҳама маълум аст. фарзанд ки бад шуд, ки ғам мехӯрад? падару модар. дигар касе ғами ӯро намехӯрад. барои ҳамин ҳар як падару модар аз шумо вобастагӣ калон дорад. фарзандонро, набираҳоро тарбия бояд дод. яъне ки зиёд нафарон мегӯянд дар соҳаи тиб, муаллимҳо, тиҷорҳо, масалан ҳуқуқшиносҳо, судяҳо ва кормандони мақомоти идораҳо мегӯянд ки ҳамкорон ба якдигар ба хеле сахт доранд, якдигарро дар назди мардум сиёҳ мекунанд, гапи пас мезананд, тӯҳмат мекунанд. бигзор бикунанд. ҳар як инсон дар зиндагӣ рост қадам монад, кори худро аз уҳдааш барояд ва ба пеш рафтан гирад. касе чизе мегӯяд, намегӯяд, аҳамият додан лозим нест. умуман аҳамият додан лозим нест. чӣ қадаре ки гӯяд, худованд аз боло мебинад ҳамаро. ҳамон нафаре ки бахилӣ мекунад, бадӣ мекунад, тӯҳмат мекунад, иншаалло дар зиндагӣ пешпои сахт мехӯрад. чунки худованд чунин нафаронро дӯст намедорад, чунин нафаронро хушбахт намекунад. барои ҳамин барои хушбахтии дигарон хурсанд шавед, барои бадбахтии дигарон ғамгин шавед. ҳама вақт дар зиндагӣ яъне ки бояд тарбияи дуруст фарзандро додан лозим. ва ман ҳаминро гуфтаниям ки дар охир ки нафарони зиёде ки ба ман муроҷиат кардед, ҳаволаи бадонро, бахилонро ба худованд супоред.
و در امان خداوند باشید. با شما بود شیرین ابرانова.